استاد جان سوال دویم همین بود که این ما هم مسئله دلنبوشی که استاد دویم شما رقم میتین بخشش همین تو ساعت 3 4 سحر مثال ما های میکنیم ساعت 4 سحر در مثال میرسه منم تو بونده در نگاه میکنی یک نیم ساعت 2 ساعت موندگی هست نه که خیلی مثال مونده شدگی تو 2 ساعت داد میکنی مثال بونده ده مثال نمیتونی موندگی یا که اگر خوره دیگه در بونده خسته نمیشه در این حالت باید چیکار کنیم استاد جون در این حالت اکن با будильникатон мемониду ягон кор мекунед лекин агар хобатон сахт мебурдагӣ бошад яъне нишаста хоб мекунед ягон ё дар ҷои нодуруст хоб мекунед яъне дар рахти хоби мулоим ба роҳат хоб намекунед то ин ки бедор шавитон осон бошад масалан дар сари чамбарак хоравед ё яъне ки қадар ҷои хуб набошад тез бедор мешед ва дар ҷои қоқ ҳамин таҷрибаи мо кардагӣ ҳастем дар замини қоқ агар одам хоравад 30 дақиқа 20 дақиқа хоравад гӯё ки 5-6 соат хобрафтагии қувватиша мегирад дар ҳамун ҷогаҳои мулоим хоравед 10 соат хоравед гашта бемору беқувват шуда мехезед хулоса ба ҳар ҳол яъне шумо ягон узр надоред ки бомдода қазо кунед яъне агар имконияти саҳарӣ кардан надошта бошед дигар гапа саҳарӣ суннат аст лекин бомдода шумо бояд аз даромадани вақташ то баромадани офтоб ҳамин қадар вақт доред тақрибан 1 соату 30 дақиқа 1 соату 40 дақиқа вақт доред яъне ақаллан бояд намоза хонда шаведу баъд офтоб барояд яъне ҳамин хел бояд чӣ кунед агар дар суратҳои ба будильник бедор намешуда бошед ягон киса вобаста кунед ки занг занад ба фалон соат масалан ҳамсаратона фалон соат ба занг зан гуфта вобаста мекунед хулоса коре кунед ки намоза хонед пеш одамо соат набуд субҳаналлоҳ мехестан баъзе уламо мегӯянд ки аввал ҳезиморо гарм мекарданд чунки ҳезим ях кардагӣ баъд алоқ мекарданд оба гарм мекарданд зимистони хунук баъд таҳорат мекарданд баъд намози таҳаҷҷуд мехонданд бе соату бе будилник соатҳои мунаббеҳ яъне огоҳкунанда бедуни ин яъне мехестан намоз мехонанд ҳозир дар 20-ум этаж оби гарм аст ҳам ту мекушоед оби гарм аст яъне ба ҳар ҳол кӯшиш кардан накор ва вақте ки одат мекунед аллакай ҳамон вақт бедор мешед режим агар тонед карда хуб аст одам одат мекунад организмаш одат мекунад ба ҳамон вақт хестан